ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки арӯза наворҳои моро аз канали Мошин Савдо тамошо мекунанд. Як бор дигар дӯстон, хуш омадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуба, нархҳои дастрасанд. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp метавонед равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон, фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария бародаро нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Daewoo Nexi ки соли барориш 96 солай. кузов седанай, объем мотор бошад ки 6 литрай. сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол мошина айқайд баровардагиаш соҳибаш бародаро фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. 17 000 сомон бародаро нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 101 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаем, марҳамат занг занед. али шамеша гуфта ба ягон тико вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунед, мебинем, гапзанон мекунем. барои маълумоти пурраваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ваз 21099 соли барориш 2004 сол. кузов седан, объем мотор боша 5 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошина гуфта состоянияш зурай, газ бензин ҳардаш кор мекунад. мошин айни ҳол транзитаи ҳуҷҷатош будшидагай фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе бародарон мошин 14 600 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 87 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаем, марҳамат ами рақамҳо занг занем, биёяй пеш бо муомила дора гапзанон мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурраваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 сол. кузови хетчбек, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошина гуфтаи солаш 95 неки ранги 97 сол кадагӣ меша мошина. хетчбекҳои 97 ҳолаташ беҳтаринай, моторош умуман дуд намекунад, моторош гарантияш қати 100% гуфтай. фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар ноҳияи Калхозобод қарор дорад. 22 000 сомон нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 131 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи, марҳамат ами рақамҳо занг занем, биёен ай пеш бо муомила мекунем, савдо мешавад. барои маълумоти пурраваниқтар, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин бародаро дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1997 сол. объем мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, мега соҳибаш консолераш кор мекунад, аккумулятори нав дора, маслаш нав алиш кадагай, салон тоза, ягон айб надора, мошин фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати айнӣ, деҳоти деҳқонобод қарор дорад. аз шоҳрои Душанбе бохтар 500 метр дуртарай. нархи мошина бародаро гуфтаи соҳибаш 47 000 сомон ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 281 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи, дар ҳамин рақамҳо занг занед, биёен ай пеш бо муомила дора савдо мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурраваниқтар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ваз 2110 соли барориш 2004 сол. кузов седан, объем мотор боша 7 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш, мотор, коробка, хадавой 100%. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Кулобай 10 500 сомон бародаро нархш кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 62 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи, биёен ай пеш бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара, марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1997 сол. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензина, газай, коробкаш механика. мошина гуфта пеши қафош ягон ҷошзадагӣ нестай,
кафидагирам надора, кондитсионер дора, мошин фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри хужандай мошин бародаро 21500 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 128000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузофи седан. Объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагии несай бародаро мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 35000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 209000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузов хетчбек. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ несай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 29000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 173000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила дорад, бо арзонш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Chevrolet Lacetti соли барориш 2007 сол, кузов седан. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш автомат. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, акклиматори нав дорад, гази евро 4 задагӣ, ҳолаташ хубай, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 36500 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 218000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзон мекунемша. алишам ҳастай мешавад ба Opel ё Mercedes сечка. вариантҳо дошта бошед, марҳамат гуфтай пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро марҳамат рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 3 серия соли барориш 1998 сол, объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад, умуман задагӣ пусидагӣ надорад гуфтай соҳибаш. ҳуҷҷатҳош то моҳи ноябр ҳастай, хадавои мотор 100% срочна фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри нав қарор дорад бародаро 36000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 215000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай гуфтай дошта бошед, занг занед, пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол, объем мотор бошад 5 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин тай ҳолаташ зурай, камбудӣ надорад, 4 сол шидаи мошин тай истодагӣ хов фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Кони Бодом бародаро қарор дорад, 10000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 59000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила дорад, бо арзонш мекунем. варианти алиширам ҳастай. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1996 сол, объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш Texas мотор яксола ҳастай. мошин ягон ҷои задагӣ надорад гуфтай соҳибаш дар ҳаминҷа 100% мотор 1.6 Ecotec масъалан намехӯрад, газу бензин ҳардаш кор мекунад, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷандай 33000 сомон бародаро нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 197000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 3 серия соли барориш 2003 сол, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин рафтай танировкаш навай, 4 рӯз шид каданша, яксола ҳуҷҷат дорад, нав кадем хадавоиш 100% балонош дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.
фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 50,000 сомон нархш када ҳисоб шуд. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 299,000 рубл мешавад. харидора ниқ бошафтай бо муомилат дора арзонаш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯширо кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо кунем. то навори оянда дар ҳар ки ҷои бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад. хайр.